اینجا студияи марказии Радиои Озодӣ ва шумо барномаи ахборро тамошо доред. салом бинандагони азиз, мавзӯи имрӯз 24 ноябр чунинад. Коронавирус ва илтиҳоби шушкиҳоро аз байни мо бурд. Рӯйхати Радиои Озодӣ оиди қурбониҳои бемории ҳамагир дар Тоҷикистон. нигоҳи ба таърих: чаро бо вуҷуди нокомиҳо аввалин интихоботи президентии дар Тоҷикистонро муваффақ меномад? Якумин интихоботи мо ба як чизи бисёр муҳим муваффақ буд. садди пеш аз интихоботӣ надошт. маош пурсиду дар бало монд ва ё шикояти омӯзгоре дар шаҳри Ваҳдат аз дағалгуфтории раҳбараш. نیروی ذهنی و دیگر صفات‌های مثبت انسانی که خاص رهبر است به اینابت گرفته نمی‌شود. имрӯз бо фармони президенти Тоҷикистон Рустам Акрамзода аз мансаби раиси ноҳияи Рӯдакӣ барканор шуд. ба ҷои ӯ Азизулло Исматзода таъин гардид. Акрамзода дар суҳбати телефонӣ бо Радиои Озодӣ гуфт ӯро ба ҳеҷ вазифаи дигар таъин накарданд. Барканории Акрамзода пас аз 5 рӯзи нашри таҳқиқоти Радиои Озодӣ дар бораи тақсими нодурусти замин дар ноҳияи Рӯдакӣ иттифоқ афтод. ин ноҳия дар 5 соли охир бо хабарҳои тақсими ғайриқонунӣ ва фурӯши замин шӯҳрат ёфтааст. дар мақолаи Радиои Озодӣ ҳарф дар бораи хонуме мерафт ки дар зарфи 2 моҳ дар ин ноҳия соҳиби замин шудааст, дар ҳоле ки садҳо нафари дигар солҳо боз дар навбат ҳастанд. инчунин имрӯз раисони Хоруғу Исфара, Конибодому шаҳри Нав ва Муминободро иваз карданд, тағйироте ки мухолифон ҳамвора танқид мекунанд ва онро бештар ҷойивазкунии кадрҳои кӯҳна меноманд. ба иттилои расмӣ дар 7 моҳи гузашта дар Тоҷикистон 86 кас аз коронавируси нав ҷон бохтанд. баъзе аз сокинону мутахассисон омори воқеиро бештар аз ин медонанд. Радиои Озодӣ рӯйхати онҳоеро тартиб дод ки бино ба тасдиқи пайвандону дӯстонашон ва навиштаи расонаҳо аз бемории COVID-19 ву илтиҳоби шуш фавтиданд. зарурати таҳияи ин рӯйхат дар он аст ки ҳукумати Тоҷикистон то моҳи апрели соли ҷорӣ вуҷуди ин беморӣ дар кишварро эътироф намекард. то ҳанӯз ҳам миқёси беморӣ ва талафот аз он рӯшан нест. ҳамкорам Кайумарси Ато рӯйхати Радиои Озодӣ ҳузур дошт дар таҳияш ва ҳоло аз ӯ мепурсем ки чӣ гуна онро ҷамъ оварданд. تشکر شهلا. تا این دم ما نامی بیش از 220 کس را جمع آوردیم. خبرنگاران ما با خویشاوندان اکثر قربانیان در تماس بودند. با خبری رسانه های دیگر نیز در این باره ما تکیه کردیم. با این حال باید گویم که فهرست پره نیست، چون از یک طرف نمایندگان وزارت تندرستی نام و نسب فوتیده ها را آشکار نمیکنند، از طرف دیگر خود نزدیکان بعضی از فوتیده ها نیز نمیخواهند که در این باره آشکارا گپ زنند. با این حال در شبکه‌های اجتماعی و رسانه های دیگر تقریبا هر روز درباره فوت این یا آن نفر بر اثر کرونا یا التهاب شش خبرها نشر می شوند و ما حتما برای پوره کردن رخصت کار خود را ادامه خواهیم داد. یعنی این آخری کار نیست. بله، کامرز گفتید که مقامات نام و نسب قربانیان را آشکار نمی کند. آیا بار به آنها مراجعه شده است یا نه؟ از آغاز پاندمی کووید 19 تا این دم برای دقیق کردن آمار قربانیان و افشای نام و نسب آنها چند دفعه به وزارت تندرستی و نهادهای دیگر مراجعه شده است، اما اکثر نامه ها بی جواب ماندند یا که کامل نیستند. به هر حال در چند حالت مقامات بعضی از ناحیه‌های کشور خواسته یا ناخواسته نام بعضی از قربانیان را آشکار کردند و ما آنها را نیز در فهرست خود وارد کردیم. برای مثال در یکی از خبرهای وابسته به کمک مقامات به عائله‌های قربانیان بیماری در ولایت سوق نوشتند که دلارام نورمتوف ساکن جامعه نوکت ناحیه سپیتامین از بیماری التهاب شش یا پنیمونیا فوتیده است، یا که نمایندگان اداره تندرستی شهر پنجکند در پاسخ به نوشته رسانه‌ها نام و نسب 5 قربانی را با جزئیات بیماریشان نشر کردند، ولی این خیلی کم است. بله، ببین کامرس ظاهرا واکنش به صورت کووید 19 قانع کننده نبود و مقامات نیز آن را درک کرده و چند ماه پیش طوری میدونیم وزیر تندرستی برکنار شد. همین گونه چندین منصبداری بلندپایه ساحه تندرستی هم از وظیفه گرفته شدند. آیا بعد این وضعیت تغییر یافت یا نه؟ ظاهرا وضعیت تغییر نکرده است، چون در تاجیکستان مثل کشورهای دیگر نشست‌های هر روزه ستاد مبارزه با کووید 19 دایر نمی‌گردد و معلومات درباره وضع بیماری کرونا ویروس نو هنوز هم کافی نیست. از این رو تحقیقات ما ادامه می‌کند. با استفاده از این فرصت از بیننده‌ها می‌خواستم که اگر درباره قربانیان بیماری کرونا ویروس و التهاب شش معلومات دارند، خبر دارند، لطفاً با عکس‌های آنها به ما فرستند تا رویخط
فقط پرره و تلفات از کرونا در تاجیکستان معلوم یا که روشن شود. بله سپاس کیامرز برای صحبت. بینندگان عزیز یادرس میشوم که روی خط را میتوانید روز چهارشنبه در سامانه ما ببینید و طور کیامرز گفت برای پوره شدنش شما هم میتوانید به رادیو آزادی یاری کنید. این برنامه خبری رادیو آزادی است. دقیقاً در همین روز یعنی 24 نویبر سال 1991 ساکنان تاجیکستان بار نخست به طور عمومی مردمی رئیس جمهوری کشور را انتخاب کردند. رحمان نبیев برنده این انتخابات تنها 1 سال فعالیت کرد و زیر فشار به استعفا مجبور شد. اما صاحب نظران این انتخابات را یگانه رایدهی آزاد و دموکراتی و سرنامزد در تاریخ تاجیکستان نوین عنوان میکنند. برای یوسفی تاریخ را ورقگردان کرد. расо 29 сол пеш тоҷикистон шоҳиди нахустин интихоботи президентӣ шуда буд. соли 1991 кишваре ки дар рӯзҳои аввали истиқлолияташ қарор дошт, роҳи нави интихоби раҳбарашро таҷриба мекард. якумин интихоботи мо ба як чизи бисёр муҳим муваффақ буд. садди пеш аз интихоботӣ надошт. мо ҳозир 5% дорем барои ба қайд гирифтани номзад. дар он вақт буд, лекин 10,000 овоз бас буд ки он одамро ба қайд гирифтанд. агар 10,000 овоз ҷамъ карда тавонад, онро ба қайд мекунанд. ва манамин 9 кас 10 кас ин миқдори овозро ҷамъ карда тавонистанд ва онҳо номнавис шуданд. дар интихоботи президентӣ рақобати аслӣ миёни ду номзад раҳмон Набиев, раиси шӯрои олии Тоҷикистон ва Давлат Худоназаров, коргардони маъруфи синамои тоҷик сурат гирифт. раҳмон Набиев бо касби 56% пирӯз шуда буд. مثلا من طرفدار دولت بودم، هرچند که زور زدیم 30 چند فایز آواز گرفتیم، این زیاد نشد. ҷонибдорони он вақтаи раҳмон Набиев мегӯянд, дар интихоботи президентӣ тақаллуб сурат нагирифта буд ва номзадашон дар як рақобати ҷиддӣ пирӯз шуда буд. ман намедонам тақаллубкорӣ дар интихобот то чӣ ҳад шуд, лекин ҳақиқат он аст ки мо баъди он ҳам ҳеҷ вақт ин хел интихоботи озод надоштем. мо бисёр кӯшиш мекунем, мо ҳама вақт кӯшиш мекунем, надоштем. зеро ҳар номзаде ки пешниҳод шуд, номзади ба ғайр аз 2 нафар номзади ҳақиқие буд ки пешниҳод шуд. шоҳидони айнӣ маъракаи таблиғоти номзадҳо дар интихоботи президентиро хеле гарму пурҷӯш тавсиф мекунанд. номзадҳо ба мақоми президент дар он сол рӯбарӯ мулоқот ва баҳс мекарданд, ғайр аз раҳмон Набиев. маҷлиси шӯрои олӣ ки 23 сентябр шуд, дар он ҷо ҳама мо медонем ки қонунчиканӣ бисёр шуд. шумо агар президент шавед, нисбати ҳамин қонунчиканӣ чӣ чора мебинед? мебахшед ва ба ҳаматон ман фақат орзу мекунам. ташаккур. قانون حاضر شکسته است محترم ژورنالیست. حاضر اینمی قانون نیست بودن. میگن که قانون است، یگان قانون نیست. همین حاضر میبرد، حاضر پایمالش میکنه. اگر من رئیس جمهور شم، گپم از دهنم برآمد، قوه قانون به میدرد. اگر کسی قانون شکنی میکرد، مامون زمان جزاش بگیرد. این پارلمان همش گم میشود. همش گم میشود، ای سری نو میشود. аммо ҷонибдорони Давлат Худоназаров ва худи ӯ низ ҳоло интихоботи президентии соли 1991-ро пур аз тақаллуб ва қонуншиканӣ медонанд. ай масъалае ки ин кас истифода бурданда аз имкониятҳои худашон. барандаи интихоботи президентӣ раҳмон Набиев ҳатто 1 сол ҳам дар мақоми президент кор накард. раҳмон Набиев хатогишон дар чизи дигар буд. хатогишон дар ин буд ки кадрҳои дуруст интихоб карда натавонистанд ба ҳукумат ва кадрҳои интихоб кардаашон ба он кас хиёнат карданд, аксариятшон хиёнат карданд. баъд чизи хатогии дигари бисёр ҷиддияташ он буд ки дивизии Россияро нагирифтанд. ҳукумати Тоҷикистон армия надошт. шумо тасаввур мекунед ки соли 1992 дар замони ҳукмронии раҳмон Набиев дар Тоҷикистон армияи ҳукуматӣ набуд, умуман армия набуд. соли 1992 дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ шурӯъ шуд.
мухолифин ҳукуматро ба даст гирифтанд ва дар моҳи сентябри ҳамон сол Раҳмон Набиев ҳангоми фирор аз душанбе дар фурудгоҳ аз сӯи нирӯҳои мухолифин боздошт ва маҷбур карда шуд ки аз мақоми президентии истеъфо диҳад. барномаи хабариро идома медиҳам. Як омӯзгори мактаби мусиқии шаҳри Ваҳдат бобати дағалгуфтории мудири шӯъбаи фарҳанг ба ҳукумати шаҳр шикоят бурдааст. ба иддаои ин омӯзгор борони дашному ҳақорат аз ҷониби мақомдор баъди он ба сараш рехтааст, ки дар мавриди пардохти маблағи рухсатиаш садо баланд кардааст. тарафи дигари баҳс ин ҳарфҳоро бепоя мехонад. Алишер Зарифӣ ва Афсона Акобиршоева мавзӯъро пайгирӣ карданд. ҷамшед Саторов, омӯзгори мактаби мусиқӣ ба номи Фозил Солеҳови шаҳри Ваҳдат, мегӯяд муносибати дағалонаи мудири шӯъбаи фарҳанги ин шаҳр ӯро нигарон намудааст. гапҳои қабеҳе ки дар инсоният туғри намегирад. хеле то вақте ман ҳастам худат ҳеч ки нести ки ту мери ҷо ҳамин чиз ки пас аз рухсати меҳнатӣ аз кор сур кардан нанавистам. рафтам гуфтам ман розӣ, ҳуҷҷатҳои мара битен, ман мерам дигар ҷода кор мекунам. бо тарсидан аз сабабе ки ба суд муроҷиат мекунам гуфта ино чунка бо гирифтан хайбон навистан. соати кори 24 соат гуфтан, не ки дар асл вақти маоша мегирем, маош кам ҳисоб мекунам, мега 22 соат навистам. ин мактаби мусиқӣ тобеи шӯъбаи фарҳанги Ваҳдат буда, ба қавли Саторов, пас аз як шикояташ дар мавриди музди маош, раҳбари ин идора ӯро бо таҳдиди аз кор рондан дашному ҳақорат кардааст. Эркамо Мирзоева, мудири шӯъбаи фарҳанги шаҳри Ваҳдат, иддаои Саторовро беасос дониста, таъкид намуд, ки ӯро танҳо насиҳат кардааст. ӯ рӯзи 20 ноябр гуфт, бо далели дар рухсатӣ будан наметавонад дар ин бора суҳбати бештар кунад. Маҳмудшоҳ Кабиров, равоншиноси тоҷик, бар ин назар аст, ки дағалгуфторӣ миёни раҳбару коргар дар заминаи афсурдагию асабоният ба миён меояд ва дар шароити пандемияи коронавирус чунин ҳолатҳоро бештар мушоҳида кардан мумкин аст. ва сабаби эҳсосӣ шудани ин муносибатҳо байни роҳбарон, байни касоне ки зердастони онҳо ҳастанд, ин албатта дар давраи пандемияи коронавирус қарор доштани башарият ҳаст, ки тамоми муносибатҳои иҷтимоӣ, равонӣ, иқтисодӣ, маънавии инсонҳоро як таконе дод. бархе ҳуқуқшиносон дар бораи омилҳои дигаре суҳбат мекунанд, ки ба дағалгуфтории баъзе роҳбарон замина мегузорад. зимни таъини роҳбар дар корхонаи муассисаҳо ё дар мақомоти марбутаи давлатӣ на ба истеъдоду лаёқат ва қобилияти модарзодии онҳо мутаваҷҷиҳ мешаванд. инчунин нирӯи зеҳнӣ ва дигар сифатҳои мусбати инсонӣ ки хоси раҳбар аст ба инобат гирифта намешавад. рӯзи 23 ноябр дар Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон гуфтанд, арзу муроҷиати кормандон дар мавриди музди маошу барқарорсозӣ ба ҷои кор ба ин ниҳод мерасад, вале дар бораи дағалгуфтории раҳбарон шикояте дастрас накардаанд. ман дар ёд надорам рости гап чунин масъалаҳоро, лекин агар аризаҳое шаванд ки ин масъалаҳо дар онҳо пешбинӣ шуда бошанд, муроҷиатҳои хатӣ, мо ба онҳо тавсия медиҳем ки ба мақомоти дахлдор судӣ ҷиҳати ҳимояи барқарор кардани фарз кардем ҳуқуқҳои маънавӣ ёки поймолшудаи онҳо муроҷиат кунанд. бархе аз огоҳони умур ва ҳуқуқшиносон бар ин назаранд, ки набуди адолати додгоҳию интихоби кори муносиб ва ҳароси аз даст додани кор боиси он шудааст, ки дар аксари ҳолат корманд бо вуҷуди таҳқиру дашном шунидан аз сӯи раҳбар ба ҷое шикоят намебарад. дӯстони азиз, бо ҳамин ҷо фурсати барномаи мо ба поён мерасад. ташаккур, ки то охири суҳбат моро ҳамроҳӣ кардед. ахбори аз ин бештарро чун намешад дар сомонаи Радиои Озодӣ зернишони www.ozodi.org бихонед. наварҳои рӯз дар саҳифаи мо Озодӣ видео дар YouTube гузошта мешаванд. ҳамчунин саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хизмати шумо азизон аст. ёдатон наравад, фардо ҳамаи шуморо бо хабарҳои наву тоза мунтазир хоҳем буд. то он дам худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар якатон.